ассалому алайкум баодарҷону салом ҳама подписчикои Автолайф да суроб ҳастам дар хизмати шумо. дар ин навори якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори шаҳри Душанбе аст. видеои пурра ҳастай. мошини фурӯшӣ дорам, WhatsApp да метавонем равон кунем, дар Instagram, дар YouTube реклама мекунем. ана дар магазини Автолайф аксия рафтесай то барои подписчикора беҳад нархи наво бо арзон мешава. ана даставка барои подписчикора бепул астай. номрои ма да менависонем, каталога роӣ мекунем, зинда бубинем, баъд роиш мекунем, мерава. максиман лайко қа дастгирӣ мекунем, дастгириатон сустай баодарҷон. ҳама каса лайкора бизанем. касое ки бори аввал дар канали мо ҳастанд ҳатман обуна шавен, аз нархи наво дар Ҷолигистон бохабар мешавен. худованд меҳрабон ҳаматан нигҳбон бошад. мегзарем ба тамошои видео. марамат баодарҷон, Toyota BZ4X Toyota рафчори хитои электромобили шабаодарҷон соли 2024 хоб запас ходаш 510 км ай. тамошо ки мошинчаро зама ё шахшу манавор мегирем. касои даки маъқул мешавад занг бизанед, иншоалло як кабо барои шумо бештар маълумот метаҳам. ина мошинча дидед. хоб камераи 360 градуса. ина шайги задаи бадай. нақш шабаодарҷон 280 000 гуфтесан. хоб ҷа ҷои заряд мониша. старстопа ина монитори калон бо уҷа мониторам дора баодарҷоно. монитораш JBL даст. каталогш панорама қоидаи камеро шайде багаж ҳамгарани калон шуда баодарҷоно. хуб 855 километр гаштаги баодарҷон, 1000 километр ҳам гаштаги нест. хуб сиденико лифт яна намонтирул ду тарафа дора. хуб ҳама навш қоидаи кор мекунам. 280 000 номера карамаимон занг бизанед, касои да маъқул меша. иншоалло ки барои шуморо бештар маълумот метаҳам. хай бо нақитон де так номери ака 5 та 7 7 та 7 41. ина айёнан дорам. S plus mahkam panoramadon kam yakay S بدهید بازارجان S plus نامده S ای S plus هم دارم اشکال هم یک چند هم دارم بدون کدام مشکل نمیشه از آنجایی شروع کنم مومیدا میکنم 7 41 مرامت یک تاگه که یک 5 بازارجان سال 2011 ابی موتورش دو کاریسکی واریان مرامت تماشا کنیم و زمانجو شخصو بناول میگیریم کسایی دم معقول میشه میتونیم بیاین ماشینچه را با پیش بینیم. این از سالمش چند قدر پرابگش گشتگی شکایی کی؟ 78,000 کم گشتگی بوده اینه که کجنی سالون خوب باگرف سیدنی استاستوب یا سوچید آیکاره آورده اینا میخواد زکاس کو باردگی ها؟ یک سال هم باودا خودش گشته سایبان این اگه خفا ببینید خوب زدنی کامیرا نپارتونی که پیش خفا اما نقص قویداییه بزرگ یکم نخ نکن ها؟ کی واردیش؟ همی سر واردیش چند هستم باودار باید نخش؟ 100 сум гуфтесам. Муомила дора бо. Муомила дора.
خب 100,000 сомон хайдори конкрет набоша иншалло бум я чи авӣ меки мотор шабинем чи хеле охи масъалаи моторш коробкаш агон ластходи хеле чи надоран лишни ина дейдон судай моторш хайна климатор ҳамаш қоидаи барбарҷон Чо? 100 сом ҳаст. Солушандай 11. Ҳа? 11. номери телефон табуа камонем 907 907 30 30 370 300 ку як бор би номеру таби бо хато намоне 907 30 307 хоб 907 00 03 87 номерои суби мошина бародарҷон занг бизанем бародар барои шумо бештар маълумета хайдори конкрет набоша иншалло гӯй агон чи муомилаи нағз мекунанд 100,000 гуфтаи сайбо муомила мешавад марҳамат бародарҷоно прадо солош 2014 хоб ами автосалони хидмонай 4-6 тагае абиё мотор 4-6 цилиндро замаҷо шабшу ба навор мегирам тамошо кунем мошинчара касои дар махсул мешавад номрӯи соҳибаш ҳаст ана занг мезанем маълумоти бештар або барои шумо намета як бора пешам тамошош кунем яки мошинча гарони ба тоза бем бародарҷон мошини автосалонай хоб мебелим дастарон старстоп фул комплектация ана кожни салон ҳама наворота дорад бародарҷон ва салоншам тоза хушбой агар хафам тамошош мошинам қадар тоза мешавад чанд қай пробегаш 93,000 пробегаш 430,000 бародарҷон нархаш номерои кара мемонам занг бизанем касои да махкул мешавад ай ҷои я бора хафам номерои телефон комай номерои телефон худо 900 91 90 да ина бародарҷоя моторшам бинед бинед чӣ мошинча тоза гарени ба тоза бекамуди хайдори конкрет набоша занг бизанем иншалло бо ягон чи муомила мекунам хай бои нахтониде мошина марҳамат ина хундаи сантафе бародарҷоно солош 2015 объёмаш двди дизелай бародарҷоно совет чандеш хел совети зурак нози мошин крокестай яна асоида махкул меша номерои соҳибшам мемонам бародарҷоно 24 европаи мошин ҳама наворота дора 100,000 пробег хоб режим эко спорт яна салонаш малоштем даст ҳеҷ хел мошинча тоза хоб старстоп пробег 100 иноҷ режим эко дамондаги обогрев хоб монитори гадноӣ 7 ҷои нишаст дора
свечи ам свети сурат кайнофка кай гарени вақт шуя бародарҷоно 4 веде будааст нархш нақша бародарҷоно 165 300 ака чанд гуфтӣ нақша нақша чанд гуфтӣ 195,000 номрои намияя 65,638 номерои акай занг бизани иншоалло ки маълумоти бештара барои шумо метавонад бинем бародарҷон машина Opel Astra-ҷи бародарҷоно тамошо кунед ҳолати хубаш 2003 объём 1.6 инжектор 76,000 нархаш 75 та ина 4 та балоншам навай свеча хайхтон дистин ман вайдоша камера мекунам касои да мақбул мешавад номерои акара мемонам занг бо қайтон номеда мекунам адда электро коробкаш механикай ҳама навортош кор мекуна ака мега ина ҳолатшон тамошо кунед